Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, ман Юсупова Истора, оиладор соҳиби 3 фарзанд, директори компания Faberlic ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба кор даъват мекунам. Дар командаи мо зиёда аз 1000 нафар занҳои хонашин кор мекунанд, соҳиби маоши нағз ҳам ҳастанд. ҳар 2 ҳафта 3 ҳафта маош мегирем. тӯҳфаҳои нағзам аз тарафи компания дода мешавад. марҳамат барои маълумоти пурра ба даст овардан дар рақамҳои болои экран нависед, ҳамаашро мефаҳмонем. регистратсия обучение ҳамаш беплай. ин кор танҳо барои занҳо аст. хоҳиш мекунам танҳо занҳои меҳрубон, занҳои хонашине ки ба ҳамин кор ниёз доранд нависен, ҳамашро бо пурра дар ватсап мефаҳмонам. боқӣ дар амони Аллоҳи меҳрубон бошед. худоёру мададкоратон. дӯстони азиз, дар ҷама обеда окрука дистам. хеле заволая майда кадистам. ман хеле дароз намекунам ки кӯдако хӯрда наметавонанд, айҳудаш намебироянд. ҳами хеле мекунам ман. як таъмида мепечонам, айбан хеле мебирам шаву. баъд палақ када мебирам майда када. хеле мебирам иноя. инҷада обаш тайёр шудагия. обашта ами наход. чига ами зербакш обочиня. чанд қаш пиштеста ози. Зерда оварда меандозам ака. фикрам ки бисёрӣ мекуна. ҳамаеро намеандозам зулара. ҳамеша меандозам ба сай. иноша қоқ мекунам. бо дафъаи дига истифода мебарам иншаллоҳ. як тухм кати кадам. як тухми камтарак об, намак ордам. Тамом. тамошобинони азиз, авоқоти мо тайёр шид. як чизе ки ман ёфтам дар ҳамин холодильник андохтам. лубиёи сафед надорем, сирх дорем, неки лубиёи сирха вай. заморозит кардагӣ доштам морозилникда. як бор ҳамин авоқотда андохтам, нағз нахӯрдам кӯдако. амуда ин дафъа бе лубиё тоқа вай. нахуд андохтам тамом. зеленам набуд хонада ози. баъди обед иншаллоҳ як магазин рафта мебиём. зеленои ҳозира вообще маза ҳам надорана, хай мегирем машгул. духтаро мо пособия сбор рафтестем. дӯстони азиз, ҷама магазин омадам. монетка майда чайда гирифтесам хонада. творожок кофтестам, абзуда агуша наёфтестам. айнам хеле бисёр мехра. ҳар рӯз мегирам, ша свеж деташ мегирам. меха баночкоя мехӯрд ҳози ай вақте ки ира хӯрдеста, ин ёро хӯрдеста, дигар баночка намехра. каша хайҳол каша дора. ба тарафи молочка равем. бояд боша. тамошобинони азиз, хеле ки диден, аввал мо барои документҳо буромадем, барои пособие точнее рафтем, кормон барор нагирифт. баъд магазин продуктҳои даромада хона омадем.
МФС рафтум нашид пасуби ай вай 0 то 1 сола гуфтум месупорам. Абдуллоҷон да ҳоли гирифтагӣ нестам пауходу гуфтум месупорам. Унҷа гуфтанд ки пенсиони фонда передали этадела идити тама фармлайти муда ҳоли худо хоҳад 11 числада записатсия кардагиём рафта да пенсиони фонд месупорем. инҷа камтар мадешада барои хонара гирифтам дуромада абдуллоро дадашкати рой кардам хона. гуфтум гирифта равен кӯдака ма худам даромада чизе ки дар кора гирам. ин марда кӯкати яҷо медарои теси саросима теси чи дар кора биги хона равем гуфта саросимат мекунанд. ҳамда ма фақат ами кӯдако қаттим бошанд агар дадашкати рой мекунам хона баъд ма худам тоққа магазин мерам. чизе ки дар хона нест хушрӯ фикр кардан мегирам то мехӯрам миём да як вай магазин ради магазин чанд бор мерам мебиём ку чизо дар корим да ядум занан мегум. ҳам хел камтар мева гирифтам малачада гирифтам омадам. ози худо хоҳад якта кадуча гирифтагиём бегаҳта мехоҳам самбуса кунам. самбусаи кадугӣ хеле лашид накардам. анам хел тамошобинони азиз худо хоҳад ози самбуса мекунем якҷоя. ҳамаи ҳами кадуро самбуса мекунам ки ба сери кӯдако хӯранд. кӯдакоям нағз мебинанд самбусаи кадугира. гӯштиро тамоман нағз намебинанд. фақат амун хамирша мехӯранд тамом. ин ҳама хел. баъд дар бораи ҳамин печени як бор пурсам гуфтам ай шумо кадоме кӯдаки майда дора ҳамира чӣ хел додан дар кор кӯдакда. вақте аблода метием як газ мегира мешикана вай қитақшта дар мемона гуфта мегири майдасташ то есть хӯрдан наметавона кӯдак. неки инҷа 5 плюсай вая об када метии ё ки ҳамихел дасташ наметии вая кӯдак ҳамихел бояд хӯра вая. рости ка кӯдаком нозияу нодирда ма тамоман хали печени хали чи додагӣ набудам. ана не хали баночка гирифтам шахай. баъд ай ҳами ваё чизое ки нағз мебина худаш ай ҳамино гирифтам. хелиёра нағз мехӯра. инҷа баъд шавҳарам бегаҳ магазини вай даромадиян ашан даромадиям кадом магазин даромадиян ки як пакет мороженаи кӯдако фақат морожена меган. даромада ай ҳамҷо як пакет морожена гирифтиян. ози ма морозильник да мезанам ҳамаша як пакети сиёда чтобы набинанд кӯдако кае ки сахт ғам метиян анан вақт баъд бароварда яктаишон метием ки хаб кунанд. ҳар бегаҳ дадаш нодир ай садик мебиёра гирия мекуна нодир хона намедароя фақат через магазин вай мекуна. даим таги домон я магазини краснобелия шавҳарам намемона унҷа ягом чи харе мега вай магазини ваяй фақат вай мефурӯшанд ку чизи нодаркорӣ карочи мефурӯшанд. ай унҷа нахар меган ҷанг мекунанд. бароим харида оварда додан ки кай ки кӯдако гирия карданд ай ми морозильник бароварда теву магазин нарав ай инҷа монетка камтар устарай якта дом устарай ҳар дафъа рафта наметавонам монетка то дар хона ягон кас набоша рафта наметавонам. шавҳарам биям баъд мерам. дайча чӣ хеле ки мебинед тамошобинони азиз самбусаро ма дута звола гирифтам тина кардам печондам морозильник да мондам ам хел бридам шона инҷа фаршмам тайёр кардам. кадуи нағзи обдора ки хушрӯ ам хел об баровардистай ози тез тинак мекунам ака мепечонам да ужин ам хел самбуса бисёр кардам ба фикрам бо пагаям мехӯрем иншоалло. самбусаи кадуги нағзай гарм карда вай дилда намезанада дилгир намекуна одама. кӯдакоям нағз мехӯранд чӣ хеле ки гуфтам намхел ҳостес ака тинак мекунам мепечонам. инам хел тамошобинони азиз ма ҳамаша тинак кардам ки равномерно ҳама фарша тақсим кунам дар болои ҳамаш амихел рав намонам ки фаршам зиёдӣ накуна ҳайф мешава. инам хел ҳози ҳамашонда монда мебурам. руғани вая семечкара қати руғаниго аралаш карда дар қабато шакидам ма. инам қаши самбусаҳои мо оз якум мепечонам. фарш се равно зиёдӣ кард фаршам бисёри бад буда ам як кадура ҳамаша вай кардам гузарондам ай тиёрка оз яку печонда мепазем духтаро. тамошобинони азиз даҷа самбусаҳои мо тайёр шид. бинед чӣ хел самбусаҳои хушрӯ омаданд майдача барои кӯдако удобни хрустяши хушрӯ омаданд резунак. ассалому алайкум тамошобинони азиз. имрӯз чӣ хеле ки мебинен посилкаи мо бо айсайти любимый Василёк омада расид. ин дафъаям закази подписчикай ҳозир якҷоя распаковка карда мебинем.
ин дафъа чӣ заказ кардем? Бисёр пледа духтаро. Ина духтаро огромная посылка гуфтем урусо. Посылкамон ҳам хел бисёр бароки пледа. 4 пледа бафикрам. 2 детский, 2 вая. Барои дивани калон. Размери ҳама калонаш. Тамошобинони азиз, дар инҷа чӣ хеле ки гуфтам 4 не 5 плед будай. 3 размери калон, 2 размери майда. Одежда, гӯем сар либос кама ин дафъа. Азик шуда пледои нишонтон метиҳам. Беҳад пледои базеби хушрӯ. Ба инҷа як футболкаву ласина ам хел ята туникау, ята дига ба фикрам костюмчикай. Размери ҳама калонаш 2 ба 2 20 духтаро. Пакетош навистаги аёзи нишонтон метиҳам. Расветкоша бинед. Ман худам намедонам 4 дорам плед, 5 дорам. Ҳамаша ҳами сайз заказ кардагиам. Чизе меличовкаи рӯзгора аямҷа ман фақат заказ мекунам. Силкашата якум комментария мемонам. Марҳамат даромада заказ кунед шумоям. беҳад мягкӣ нағзай нами тоистон да тем боли. Чӣ хеле гармай ҳаво. Нами хеле чизо нағзай да болои диванам кашида мемонӣ как покривал. Қимат нестан духтаро, нархош даступнай. Олбо накладное нишонтон метиҳам мебинед. Нархои ҳамаш навистагиай. Доставкаш почта Россия кати, сдек кати. Кадомеш ки хитонда удобна боша, ҳамошо вибират мекунед. Инаи расветикаи дигаш. Камтар амин ваяш дертар мебиёя. Барои ки чизотона сабират мекунанд, отправить мекунанд почта кати бо сабират кунишон я 4-5 рӯзай бо отправить мекунанд як ҳафта гдета мебиёя. Инам хеле тамошобинони азиз, марҳамат даромада заказ кунед. Шумо давом хеле чизо дар кор боша. Унҷа расветкош беҳад бисёрай ҳар хела ҳастай. Чӣ хеле ки хитонда маъқулай. Инам хеле тамошобинони азиз, ин диюм заказмам ҳамин якта одамда. Вай дафъа заказ кардам, отправить кардам, бо ин дафъа хоҳиш кардам ки плед заказ кунен. Барои кӯдакошона садик да ҳам хеле плед дар кор будай. Садики шумо дам ҳам хеле чизо мепарсанд, да садики мо намепарсанд, ҳайрон шудам. Худаш ҳамун садик ҳамаша таъмин мекуна. Да садики мо ягон бор хеле чизо намепарсанд. Пледа, ягон простина, ягон чи хеле намепарсанд. Плед садика меспорем тамом. Бо многодетни мо вообще кам мегира. Нозияда амин 500-600 рубл меша як моҳда. Кам меша. Барои ки бисёри вақт балниш нидаям хел. Хонада бисёри вақт амин я ҳафта садик мерам, бо я ҳафта қитақдар, сулфат, дига сразу вай мекунанд. Ҷавобшон метиҳанд. Ман ми расветкаи сафеда нағз мебинам рости гап. Плед мехоҳам сафед боша ҳама вақт. Ина бинед чӣ хеле расветкаи хушрӯ. Ба дили ман хеле ранги вална ай пешон нишонтон тиҳам. Бинед чӣ хеле хушрӯакай. Дар болои диван беҳад ба зеб меиста. Оли худо хоҳад. ҳамаша кушом баъд вай мекунам. Дар болои диван шуда нишонтон метиҳам. Аи размери майдаву размери калон. Як намуд. Як гилда. Ина тамошобинони азиз, накладное стоп када бинед. Кадомида нархҳои интересниай. Ҳамаш хушрӯ када навистагиай. Кадомеш чамплай навистагиай номошону нархошон. Инҷа якта туникаву якта футболка. Футболкаош 175 рубля. Ям хеле вообще арзонай. Ласин. Ласинам ам хел бамбуковияй. Хушрӯ намедарахе ба қувватай. Ласинои пахтагии ҳастанд дарав шикоф мешаванд медаранам хеле. Ин нағзай. Шортику футболка костюм. Беҳад духтаракодам хеле интересниям хеле чизо. Рюкзакода ҳастаям хеле ин тарафша мегардонӣ серебрини меша, ин тарафш сирх. Нозия беҳадам хеле чизоро нағз мебинем. Хай духтари калон шудай вайда ки хеле чизо дига намегирем. Духтаро инами 3 намуд пледа озик шуда нишонтон метиҳам. Мумкин ягон каста ҳам хеле пледо дар корай мехоҳа ки бина расветкоша ай пеши гӯем шуда оз нишонтон метиҳам. Идиташ размери майда 150 ба 200 ёш 2 ба 2 20. Оз шуда нишонтон метиҳам.
اینا دخترو اینا یکتاش چه خیلی بازی بخشروه کمتر باید نشون دادیسته سویتلی نشون دادیسته یکی سه رنگ تره ریال نیده روی سویت های با فکرم سویتلی تر نشون دادیسته اینا یکتاش دخترای اینایی را سویتکه دیگه شکم ما خشروهش نکدم همه که بینین گفتم را سویتکشه گویم بیاد پلیدو خشرو بیاد بازی بی خشرو دا بالا دیوان میکشیم خیلی ایش باید صفحه چه نشونتون میدیم اینا دخترها این صفحه چه بینین چه خیلی بازی بی خشرو همیشه صفحه دا بیاد من ناز میبینم тамошобинони азиз силкаи сайти любими василок дар якум комментария закрепид мешавад марҳамат омада заказ кунед чизои дар коритона инами хел мо заказа сабират карда равон мекунам почта россия кати тамошобинони азиз ира бинем барфи мора чӣ хел бисёрай тоҷикистон кати гап мезани ҳама савзода медаи ҳама баҳор шуда гарм шуда ҳама ҷо айрӯи нами хинакиш амирасиянам ҳамаш маъқул омада ҳама дига условияш маъқул омада айрӯи намин барфи хинак фақат намин дуруни хонада зиндагии умрат мегзара барои нами форамаки амирасияда истам камтар берун мебирои кӯдако гӯем ба ҳазур бозӣ карда наметунанд барое ки хинак мехӯранд инам хел тамошобинони азиз барои ҳамаи мехоҳам равам тоҷикистон ақаллан хайда 1 сол равам 1 моҳ 2 моҳ кӯдаком дар гармӣ бозӣ кунанд дар гармӣ бозӣ кунанду бо ҳамин ай берун ай ҳавои тоҷикистон камтарак ҳам сер шаванд як витамин гиранд як гармиро бинанд бо як хабари нохуше ки ози ютуб даштагиай ай тарафи америка ҳама монетизатсияи каналҳои киштагиян реклама нест чӣ хеле ки мебинен дар каналҳо тамоман ҳамо камтараки даход буд ҳамонам дига нест шид ай байн рафт монетизатсияша ютуб кушт времена гуфтагия худо медонад ки и чанқа отключит кардагия монетизатсияра бисам видеое ки мо мепартоем ягон даход надора ягон пул кор намекунад инами хел хабари нохуш худованда ки ҳама ҷо тинҷию амонӣ шававу раҳҳоро мози границаҳоро бисёри вайро рейсҳоро атминон кардагиян маҳкам кардагиян то загранои бачаҳои ма тайёр шудана худованда ки ҳама ҷо тинҷию амонӣ шава инами хел духтаро хай дар инҷа қати ҳама шумо хайрхуш мекунам раҳмат ки то охири навора бо мо буден видеои моро тамошо мекунен лайкҳои худтон қати комментариҳо беҳтаринтон дариқ надорен барои пешравии канали мо боқӣ дар амони аллоҳи меҳрубон бошен бо иншоаллоҳ соғу саломат зинда бошем видеои нағз ай пешай ватан равем бо аёнҷа видеои нағз шуморо интизорай пулам кор накуна ма дар ҳафта як бор мепартом ҳамон режими худам чӣ хеле ки буд дар ҳафта як бор як видео мепартом барои чиста тамошобиноне ки пастаин дар канали ма ҳастанд видеои маро интизоранд барои шумо ҳаракат мекунам дар ҳафта як видео карда камтарак ай ҳолу зиндагиву ай ваймон шуморо огоҳ кунаму дар видеом гап занам боқӣ дар амони аллоҳи меҳрубон бошед тамошобинони азиз хайр то видеои оянда